Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Боз ҳам дар назди ситораем духтарако аксияи калон рафтеста иҷода ҳамаи борошона арзон кардаган. ҳозир ма якта ба якта шумода нишон метиҳам. Бозори Корвон тарафи Тиллобозор 8-ум дарвоза 2-ум қатор. Касе намедонам, марҳамат духтарако биёен. Ина нигоҳ кунед, ина мино 450 сум будан. То забори гуанҷу ҳозир 200 сомон шудагай. Бана чанд тарангай. Марҳамат 200 сомонӣ. Касе хоҳиш дора биёен духтаро беҳад фасонакан. Размеро ҳастай, качествоошон. Духтарако агар кинои корейскиро тамошо кардаги бошед, аҳамиятен чихе ҳамин актёр актрисаошон таҳти рӯшон тозае, на доғи рӯ доранд, на приш доранд, на ожанг доранд ва муҳим он ки рӯошон саб сафедай пластмассӣ баринай ва ё махсус кремо истифода мебаранд, корейски кремо. Ва анами кремо дар компанияи Атоми ҳастай, дар ширкати Атоми. Касое ки харидорӣ кардан мехоҳа, марҳамат анами хоҳараки ма кор мекунад дар ами компания. Доставка Тоҷикистон ҳастай, Россия ҳастай. Метавонед дархост кунед, шумода миёранд метиҳанд. Саб сафед мекунад рӯра, баъзан кремош ҳастай. Мисол доғҳои тамоми рӯра нест мекунад. Пайдоиши ҳар намуд, мисол захму ҳам хеле чизора нест мекунад. Хулас хитон як маротиба гирен аи компания борошона, баъд мефаҳмем ки чӣ гуна сифат дорад. Як чиз дигар, ин хоҳари ма дар ами компания кор мекунад. Духтаракое ки кор кардан мехоҳен, дар инҷа ҳар моҳ шумо харид намекунед, балотон намесӯзад. Дар 6 моҳ як маротиба харид мекунед, ба фикрам ҳамин 220 сомонда дар 6 моҳ як маротиба. Лекин соҳиби маоши хуб мегардӣ. Шахсан ин ами хоҳарака ҳозир ман мепартом, бинанда чанд сум мегира маош. Хулас беҳтарин компания будай барои кора сар кардан. Инчунин барои хитон косметика гирифтанӣ бошед, пушаймон намешавед. Ина бинед, ин ами хоҳари мо дар 2 ҳафта маошаш 27 000 рубля. Дар 2 ҳафта дар як моҳ 2 маротиба ино маош мегиранд. Марҳамат нави зури бадан духтаро ай пеш мана 200 сомон. Ира бинед чӣ хел фасонай. 450 сомон буд. Ана иҷада ҳозир бо курто тунико арзон шудагиай. Мана ино турецки тозаян 150 сомон. Ин намуд нархон набуд духтаро, ино кам шуда 250-300 будан, ҳозир бошад 150 сомон. Мана туничкои фасони бад. Диден духтарако, биёен ҷои ситора, доставкаам доранд, рақамашон дар рӯи экран ҳастай. Нависен шуна бо доставкара мефаҳмонанд. Бинед чӣ хушрӯанд, пад намезананд айно. Ина турецкиан духтаро, пад намезананд. Ана чанд та ранга ё дигар рангоша дига фасоноша нишон метиҳам. Каседа кадомаш дар корай скриншот карда партоен, доставкара мефаҳмонанд то на. Мана ина духтаро фасонак аҷоиб буд. Диден иша бо чӣ хушрӯай. хулас духтарако, нависен шуна аз рӯи видео бинен, скриншот карда партоен, доставкара фаҳмонатуна. Акасе имконият дора биёя худаш бо нақстар мешава. Бозори Корвон тарафи Тиллобозор 8-ум дарвоза 2-ум қатор. Ин аминоям қимат будан духтаро, тоза туркӣ. Марҳамат куртка жимпир 250 сомон. На чанд та ранг мондагиян. Пеш чанд сум буд? Пеш 350. Ҳа 350. 350 сомон, 250 сомони шудагият духтаро. Биёен, инчунин бори новинка бисёр доранд, ҳозир новинкаошонам нишон метиҳем. Марҳамат. Аз и чанд тарангай. Баъд медонед духтаро, то охири навора тамошо кунед, распродажа бисёрай. ҳозир распродажаҳоро бо нишон метиҳем. Хулас марҳамат. ҳозир бори нава нишон метиҳем, баъд бо охири наворда боз распродажа. Инаи двойко бо омадан духтаро, марҳамат. 230 сомон, чанд та ранг. Мана аҷоиб буд. Королевский бамбук 4 та ранг дорад, 4 та ранги хушрӯ дорад. Марҳамат. Ина бинен балотови дора, сабз дора, бардови дора. Мана духтарако дар кортон боша духтаро. Инами скриншот карда партоен,
шумо да фаҳмона ино қадошон дарозтарай бо модели бо нав на балотови баъд бо бардову дора анаи модели новинка и марҳамат и чандай шумо 230 сомон нигоҳ кунед ана мехоҳед двойко аз инам чандта ранга я чандта ранги хушрӯвай мана хоҳишмандо бо омада аз пеш бинед бо настар мешаванд рақамашон дар рӯи экран ҳаст тамошобино мана 230 сомон и сиёҳша ҷоибод мана ира бинед фасони бад баъд духтарако куртои лапша ҳаст лапшаора бисёр мепурсен 180 ина ёра бинед спорт стило 180 сомон капшондор я размер надорам тари чемпиония начос доранд духтаро ино материалошон ҳам двухниткои ай духтаро 180 сомон пеш қимат буда на 250 буд ҳозир 180 сомон ай арама духтарако биёен бо нархи дастрас гирен иёям 180 мана духтаро инаи моделоям 180 сомони шид ира бинен чихе фасон размерои большимерка марҳамат беҳад хушрӯанд ира бинен ира ангошай ҳамаи ҳаминора арзон кардан 180 сомон духтаро дер накунен беҳад размерои хушрӯ дора рангои хушрӯ дора ҳамаша бо нархи арзон аз анами ҷои ситора харидорӣ кунен анамо ду намуда буд ку духтаро и сиёшай як тарафуш намихай ваяя бижимпирия и тарафуш боша замш ана ба духтаро инаи намуд модело буд дар хотир дорен остиношон кожани ино 200 сомон шидагия мана марҳамат ира бина ду таранги хушрӯ дора 200 сомон марҳамат тамошобино беҳтар хубтар мешава хитон бо биёнай пеш бинен на лапшо мана духтаро лапшо 180 сомон рангои фасонош иҷада чанд моделай ҳам вай дора ҳам манжетдор астая ҳам беманжет остинакош мана бе капшон 180 сомон и ранга бинен чихе хушрӯ 200 сомон ай 250 буд духтаро ҳозир 200 сомон анами моделош мана бинен чихе рангои фасон дора фасони бадай материалш аҷоиб хушрӯвай мана лапша базови куртор духтаро ана двойка духтаро ҳам капшондор омадай ҳам бе капшон нархш чандай нархиш 230 сомон ина духтаро 230 сомон двойкаи фасон метавонен омада аз наздик бинен чандта рангои хушрӯ капшондорш на аз ин модело капшондорам ҳастай 230 сомон юбкошон кати ёра 350 кардем духтарако инаи киртадоро даётон ҳастай киртадорану аз болошон ҳам хел вай доранд чӣ мегӯянд ами материалш чӣ буд ангорка ана двойка 350 сомон кардан ино қимат буданд мана ҳамроҳи куртоошунанд 450 сомон буд ҳозир 350 сомон шуда як чайдур нишон чен ба қад бибинанд мана духтаро диден куртоошон кати мана 350 сомон ҳамхе двойкаи фасон оз бо кардиганам омадагия кардиганорам нишонтон метиҳем беҳтарин нарх барои вайшам курташам хушрӯвай анами аз боло анамин ваям хушрӯвай туникаш ира бинен чихе ранги хушрӯ
аз ин ранг мепурсидан духтарои мо надоштан. ҳозир биёен омадагӣ ҳаст 350 сомон штагиай. Кардигани хичона бинен. Нархиш чандай? Нарх 300 сомон. 300 сомони кардигана бинен. Чӣ хушрӯй. Материалш аҷоиботай. Ангорка ҳай. Мана ангорка. Ангорка ҳай. Бо арзон меша. Ҳозир бинен рангиш ҳастан. Мана. Диде? Ҷинсиш ҳаст тамом. Духтарако. Як ду рӯз пас паго ё фардо анамин ҳамаи расветкош мебиёя барои ҳавай омада бинен. Ҳозирашда анамин ранги кабуд доранда. Мана. Бо арзон мешава. Материалира бинен чӣ хушрӯй. Ана духтарако бинен чӣ хушрӯ. 250 сомон. Беҳад фасон иновам арзон шидан қимат бидан духтаро. Ҳозир бошад 250 сомон адидасои фасон. Ҳам халатиш ҳаст иҷада ҳам кирташ. Мана капюшондор аст. Бе капюшон астай. Мана. Диден? Чӣ фасон 250 сомон. Рақамошон ҳаст дар рӯи экран. Чизе ки дар кор боша марҳамат нависеншона доставкара шумода мефаҳмонанд. Як намудуш ҳаминҷада 300 сомон айнаме. Дигарош духтаро 200 сомон. тамошобинони азиз баъдан анамихе кардиган овардагиян. Ино ғавсан материалошон. Беҳад ғавсакан. Ина мехдорак. Снимать меша мехошон. Нархшон 350 сомонай бо арзон мешава. Марҳамат бинен чихе рангои хушрӯ доран. Ина. Духтаро рангошон беҳад бисёрай. Материалакошон ғавс. Размеро чӣ хелан? Размеро 50 то 60 размер дорад. Ай 50 то 60 размер ҳастай духтарако. Баъд ангорка дора, на? Ино чанде? Ангорка 380 то 350 ро. Ё 350 бо арзон мекунад. Ана вай кардиганои ино духтаро 300 сомонӣ мешаванд. Марҳамат. Ана ин ангорка бошад 380 бо арзон мешад, на? 350 мехош. То 350 сомона метиан кардиганои ғавси хушрӯй. Мана бине чанд та ранг дора. Беҳад фасон. Ана баъд духтарако двойка. Духтаракое ки двойка пурсида бидед иёям арзон шидагиян. Ина марҳамат Баленсиага доранд. Баленсиага ё ҳама 250. Ина қимат бидан ҳозир ҳамаш 250 сомон. Ина кожини 400 буд 250 сомон. Юбкаша бинен кожини қастилои фасони хушрӯ арзон шидагия. Духтаро биёин ҷои стора. Ана баъд бори новинка ира бинен. 230 сомон ҳамроҳи юбкашай. Чанд та ранг дора иям рангои хушрӯ. Ина капюшондоршам ҳастай бе капюшоншам. Мана. Диден? Аҷоибот. Ана ба духтаро ана вай шубачоям арзон шидагия. Ва ё чанда? 350. 450 бу духтаро ҳозир 350 шид. Ина ози аз иҷа бо нишон метема. Иҷа распродажа бисёрай духтарако. Марҳамат ҷои стора биёен. Инаи курткачо арзон шидагиян. Қахшрони курткачо чанди? Курткачо бори 250 кардадан мешавад. духтаро курткачора бинен чӣ хушрӯан. 250 сомонӣ. Марҳамат. Бо метавонен хитон омада аз наздик бинен. 250. Ана кожиниё ё чанд шидан? 350 сомон. Ана бинен чӣ кожаи хушрӯ доранд. Анаи моделиш 250. Инаи шубачора бинен. Ана мино 350 сомӣ шидагиян. Мана сиёҳуш бо ҳаст. Хулас бозори Корвона иҷа 8-ум дарвоза тарафи Тиллобозор 2-ум қатор. Дидена? Ана двойкаву тройка. Аҳа. Инаи тройка 350 сомон турки. Ана баъд инаи двойка 200 сомонӣ. Диде? Ҳамаям двойкаи турки ҳозир 200 сомонӣ шудай. Биёин ҷои стора духтарако пушаймон намешавен. Ҳама бороша арзон кардагияй. Марҳамат. Баъд иҷада бо ҳаст. Ина ёям распродажа духтаро. Марҳамат. Боз нишон метем. Ино чанди будиян? Духтаро. Инаи туникора бинен чӣ хушрӯя 150 сомонӣ. Мана дарозай калонай размерош хушрӯа 150 сомонӣ.
Mana чанд та ранг. Ана баъд бо аз ино ҳаст. Инаи киртара бинен 100 сомон. Чиқа хушрӯ. Спортивный. Ана баъд бо ҳаст инҷада. Бисёр ай. Духтароира бинен. И брюкшкатя 150 сомон. Ишам брюкшкатя 150 сомон. Манаи двойко ҳамаш 150 сом иштаган. Брюкдоро. Азиям ҳаст. Инаиам ҳам қахшрувай пеш материалш духтаро. Ирам 150 сомон кардаган. Спорт стил. Ё чандан? Ана юбкадороям ам хедхтаро ҷада 150 сом. Ино подростковый будян духтаро. Мана 150 сомон. Ина дигар хе рангошам ҳастай. Мана хоҳишмандо. Иш брюкдорай бо 150 сомон. Мана иҷа бисёр ай духтаро. Марҳамат бохтон метавонен омада ай пеш бинен. Надиден? Ҳамаям ино 150 сомон иштагай. Ина иҷадан бо платьё ҳаста. И платья чанда? 150. И платьяра бинен чиқа хушрӯ. Мана Мана духтарако хутон бо биёен нахстар мешава аз пеш мебинен. Аз 100 сомон сар карда кирта ҳаста иҷада. То мисол распродажошо намитояд 150 сомон. Хулас беҳад хушрӯча.